салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шодем ки канали мо дастгирӣ мекунед. Рости бахшиш овозои ма каме хаста аст, барои ҳамин ба овозои ма аҳамият натиҳед. Инҷа ман мехоҳам каме барои бегоҳи рӯзӣ авқот кунам. Голубцы бо капуста карданам, аллакай обаш ҷӯшид, амихел об ки ҷӯша рости ми обои мо мутнӣ мешава вай мешава хира. Анакум ҳами оби ҷӯшомадагидан ҳами капустая мемонам ва барои осонии кор тез ҳами листиёш ҷудо мешавад. Ҳамаи авқотое ки мекунам, ҳами чизеро ки пухтупаз мекунам, чиеро ки дастам мебиём, ман ҳамуна нишон медиҳам дӯстон. Шахсоне ки мода подписатсия кардагиянд, лайк мемонанд, комментария менависанд, ман хеле аз ҳамаи шумо миннатдорам дӯстон. Ва шахсоне ки бори авваланд дар канали мо, хуш омадед. Ва агар ки маъқул бошад то моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бимонед, комментария нависед. аз ҳамаи шумо миннатдорам пешакӣ. Раҳмат барои дастгириётон. ман чизе ки мепазам дӯстон, ҳамин чизеро ки ман метавонам, ман ҳавая кӯшиш мекунам ки нишон диҳам. ман ягон супер повар ё ки супер кулинар нестам. Чизеро ки барои оилаи худам, барои мисол зиндагим, мисол дар ҳамин зиндагим, мурури замон зиндагим ёд гирифтагим, ҳамаро ман нишон медиҳам. ман инҷа ман каме биринҷ мондам, биринҷа монда каме нимпаз мекунам, барое ки вақте дар ҳамин чӣ мепечонӣ, биринҷ вай нашавада, на даруна ҳамо капуста кало мешавад биринҷ ки барои ҳамин ман пешакӣ камтар медӯшам. намоқа фарш кардам, як пиёз реза кардам. дӯстон, чуноне ки аҳамият метиҳед, агар тамошо карда истода бошед, ин ҳамин мискачаи пластмассавӣ, ҳамин як тарафаш як лавакаш сӯхтагия, об шудагия, михел вақти тайёр кардани чизеда михел дар дег часпида буд, михел об шуда буд. ман ростӣ напартофтам, ҳамаха истифодаш мекунам. бисёр вақт ҳамин чизи фарш маршда истифода мекунам, аз сабабе ки пастакай ман дар таги ҳами мясорубкада мемонамша ҷо мегира. бо дорум мискачаҳо ва ё ҷо намегиранд, баландан. аз ҳамин сабаб ман ҳамиро истифода мекунам. баъд дӯстон, ҳамихел дар як видеои ман ҳамихел ман тифтел кардагиём бо пюре, ҳамихел вай кардагиём. беҳад бисёр комментарияҳои ҳар хела мешаванд. ман ростӣ чанд бор ҷавоб медиҳам, бо нигоҳ мекунам кадомеш ки мисол маъқулам нест, намемонам, бо хай нигоҳ мекунам, бо мемонам, мегӯям хай нобудшон. ҳамин хел комментария ҳами хондам, ҳамин рӯз аҳамият додам. Як зан навистааст, хай номи зан ҳақиқатӣ ман намедонам ки аст, хола аст, хоҳар аст, апа аст, кадоме ки набоша. ман каме ҳамихел гапҳои дағал навистагиайда, хай мо инҷа ягон каса барои бад ё ки ягон каса ҳақорат ё ки ягон кас дар кори бад нишон надосодем. ва ҳамин чизеро ки нишон досодем, ин чизе ки аз даст мо мебиёяд. ҳамин апай, хоҳарай, кадоме боша, навистай ки биёмон пазор кадӣ, чи номи тоҷика пас задӣ, пазор антисанитария, ҳама чиётон дастат намечаспа корда, вай чизот аввал бояд сурх мекардӣ, ҳамин тифтелоя аввал ҳама ҷота уборка кун, баъд сёмка кун. ман ҳамон шахсда ҷавоб навистам, леки бо ҳамин комментарияша удалит накардам, специально нагуфтам он иста, лекин хел ҷавоб гуфтаниам ки дигаон бидонанда. вақте ки медроед дӯстон, кадоме ки набошад, дидед ҳамон чишмода маъқул нест, илтимос ягон каса баста намудааст инҷа ки обязательно тамошо кун. намехоҳед, марҳамат, листайте дальше, идите смотрите других роликов. На ютубе так много, что море видео про как бы таких разных национальностей блюд, что вообще как бы ҳамаша тамошо карданда ба фикрам умри одам вақташ намерасад. барои ҳамин листайте, кадомеда маъқул нест, ҳамин гапотонам нанависед дӯстон, ҳамин гапҳои хунука нанависеду буромада равед. анам хеле гапҳо навистагиянд, газатон чиркин. аввалаш ман ҳамо инсонда ҷавоб наистам, леки гуфтаниям ки
апаи хоҳари холаи намедонам касе бошӣ гази ма дар ҳаёти ма чиркин нест, барое ки ман ранги ҳама намедонам ранги кӣ вай фикр кардааст ки халош мо авқота мекунему дига ҳами хел меистад, ҳами ки авқота пухтам ман сраза тоза мекунам, ҳамо видеодам ҳаст, гази ма чиркин нест, лекин ҳам хеле гапо навистагӣ аст. ҳамура гуфтаниём ки худат чанд фоиз тоҷикӣ ки навистан аввал ёд гир, баъд навис, пазор мазор ину вай ҳама гапот сар дар ҳаво, илтимос гапора хушрӯ ҳарфора чинда навис, баъд медонем ки кӣ пазор карсодае. Пазор ба фикри ман ягон ҳами авқоти ман қати пазор намеша ягон кас, ягон миллатам. Ман рости гап миллати ман полни тоҷик нестам, тоҷики тоза ман нестам. Мара модарам тоҷик аст, не ки ман ҳамара як хел мебинам, ман ягон кас ягон вақт чӣ кардагӣ нестам. Ман тоҷики тоза нестам, не ки ҳама одамда гуфтаниём ки ҳама худшам тоҷики 100% нест кадом мебоша, лекин ба фикрам ман ягон тоҷика пастам назадам, ман ягон гапи бадам нагуфтам. ҳамон инсон гуфтестамша ки бидурое тикток да лучши анам пазорникора бине, тикток ҳамо пазорникора бине, занакои калонсолам ҳастанд, духтарои ёшам ҳастанд дар тикток шиштай субҳи содиқ сар када то хуфтана, то ҳама хоб мерава, то ҳамо айна шишта анамихел корои вай мекунанд, чӣ корое намекунанд, ваё ба фикрам пазор мекунанд миллати тоҷика не. Ман ба як видеое ки хӯрок пухтам ман пазор кардам, хонаи ман чиркин будааст. ӯ шахса ман гуфтаниём ки худо тоҷик нести аввалаш, дуюмаш ки хонаи мана ту набудай, ту мисол мара намешиноси ай пеш, ту чӣ хел ҳамихели гапора дар ҳаққи ман метавонӣ задан. Инсофи ҳами одамгарӣ, инсофи зана бинед то чӣ андоза паст аст. мебахшед, мо ранги намедонам шумо чӣ фикр мекунед, мо дар хонамон кор дорем, фарзанд дорем, зиндагӣ шавҳар дорем, мо ҳамаи корода мерасем, як тозагида намерасидам ба ман. и хеле фикротона дар пештон бимонед дӯстоне ки нами агар ки меган ку нағзӣ када наметавонӣ ҳами бадитам нарасон, майлаш ҳами нерви одама вайрон накунеда ба ҳами як гапои пучу бемаънӣ. ба ҳамин нашод ҳами тифтеламу қа гап шид ки ой тифтела сурх карданда, и бори аввал нест, не ки и хел гапои сахт ягон кас нагуфтагӣ буд. ман чандин бор фаҳмонда будам дар ҳами комментариҳо, хай намехонам одамо, ман барои ҳамин гуфтаистам ки ман тифтела имина сурх намекунам, барое ки меъдаи ман дар мекунад, жлудкам касалай, ман наметавонам хӯрда ҳамо чизе, ман барои худам мисол барои фарзандам ки ман жарит намекунам, барое ки тифтел чизи майда ҳаст, ман қатиш биринҷ дорам, ман намехоҳам ки жарит шава, сахт шава. Биринҷ вақте жарит меша камтар сахт меша дӯстон, барои ҳамин ман дар кор нест дар роған боз иминои сурх кардан. агар ки мехостум ман сурх кардан, ман худам ақл дорам ки чӣ кор кардан дар кор аст. ақли мо ҳам мераса, мо ҳам имрӯз ё ки дина ё ки парер ёд нагирифтагием авқотпазия, мо ҳам мурури замон ками камаш ай ҳами синфи 4-5 мо ҳам шурӯъ кардагием кори бори хонаву зиндагиву мудам фаҳмондагием, мо ҳамин чизера ки ай модарам ёд гирифтагием, ҳамин мурури замони ҳаёти худам ёд гирифтагием, ман ҳамо чизора нишон метиҳам дӯстон. хафагӣ нашава ки ман ихелӣ мекунаму шумо ихелӣ намекунеду бояд ихелӣ намекардед. ҳар кас ба фикрам ба таври худаш як шахси мустақил аст. барои ҳамин дӯстон хафа нашед ки ман сурх накардам. албатта меша ҳоли ягон видеои дига да ман ягон муди дига авқот мепазам, қатиш тифтели тайёр мекунам, баъд сурх мекунам. бо ҳамо айнда ман имина ман лечения доштам жлудкам, ман намехостум ки хел жарини. ман обична тифтела рости гап ягон бор сурх намекунам, ман да маҳқул нестам он чиза сурх кардан. ҳама чи ҳами бисёр авқотҳои худмон беҳад жирни, беҳад хел вай, барои ҳамин намехоҳам бо ҳам хеле авқоту вай кардан. дӯстонам хел хӯроки мо тайёр мешавад, чуноне ки дидем ман
печондум, намихел шурбочашам таф додум ва ҳозир бошад амихел ваёмона тал мезанам. Анамихели печонда ма тал мезанам шонаву беҳад ба мазза мешавад. Ма да иминайни ҳози агар бо ягон савол шава ки ира ба подливка мепазанд, дӯстон ба подливка пухтанша медонем, лекин ҳаминҷа да ман имина ҳамин хел пухтагиам. Оли бори дига ма ба томатни паста мепазам, фақат подливка да. Ма да ҳамин хелиш чӣ хел гӯям, ҳамин обаш бисёртар маъқул аст, чем ҳамин капуставу вайш. Инам хел дӯстони азиз, шахсоне ки агар маъқул боша видеомон подписатся кунед, лайк монед, комментария нависед.